бориس ҷонсон вазири умури хориҷии бритониё барои мутақоид кардани раиси ҷумҳур Доналд Трамп аз ӯ хост иёлоти муттаҳидаро аз созиши атомӣ бо Ирон хориҷ накунад. ӯ гуфт ки созиши атомӣ заъфҳое дорад, вале ба онҳо метавон расидагӣ кард. вазири умури хориҷии бритониё ба Доналд Трамп ҳушдор дод ки бо даст кашидан аз созиши атомӣ бо Ирон бо ҳадафи рафъи мушкил аз баҳри чизи хубе нагзарад. ба фикри ман мо метавонем ҳамаи онро бо дӯстони аврупоиамон ислоҳ кунем. мо метавонем бо Эрон сахтгир бошем, аммо аз созише даст накашем ки монеи дастёбии онҳо ба аслиҳаи атомӣ мешавад. борис ҷонсон ҳушдор дод ки ба ин созиш Эрон метавонад силоҳи атомӣ бисозад ва рақобати мусаллаҳшавиро дар кишварҳои минтақа ба миён орад. Доналд Трамп то рӯзи 12 май ба шарикони аврупоӣ Амрико муҳлат додааст созиши атомии соли 2015-ро ислоҳ кунанд. дар акси ҳол аз созиш даст мекашад ва таҳримот ба зидди Эронро барқарор мекунад. Эммануэл Макрон раиси ҷумҳури Фаронса ва Ангела Меркел садри аъзами Олмон низ از ترامپ خواستن در سازش بماند. فرانسه گفته است نوابسته است قرار ترامپ هر سه کشور از سازش با ایران دست نمیکشند.